Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарон, бинандагони канали Оянда. Хоб, ҳангоме ки ба навори ягон шахс ворид мегардед, ба наворҳои ман ё ин ки ба дигар наворҳо ворид мегардед, зуд хулоса набароред, зуд ё ин ки комментария нанависед. Аввал то охир тамошо кунед, гӯш кунед, таҳлил кунед ва баъдан фикри худро метавонед ки дар комментария нависед. Ман инҷо якчанд навор карданӣ будам, аммо ҳамаи инро мағзу мазмуни ҳамаи наворҳоро ҷамъоварӣ намуда дар ҳамин видео пешкашатон мекунам. Айни замон қарор дорем дар даҳаи охирони моҳи шарифи рамазони соли 1443 ҳиҷрӣ, яъне дар даҳаи раҳоӣ ёфтан аз азоби оташи сӯзони ҷаҳаннам. Ва ман як бори дигар ба саҳми он нафароне ки дар ғафлат буданд ё ин ки бо сабабҳои гуногун натавонистанд тӯли ин қадар рӯзҳо рӯза гиранд ё ин ки намозҳояшонро анҷом диҳанд. Айни замон гуфтанӣ ҳастам ки якчанд рӯзи ба шумор мондааст ва шумо ҳам аз ин мукофоти ваъда намудаи худованд худро бенасиб нагардонед ва аллакай кӯшиш кунед ки ин якчанд рӯзро самаранок истифода баред. Яъне медонед ки ҳар як ибодати, ҳар як хайре, ҳар як амали солиҳе ки дар ин моҳ анҷом медиҳед, якчанд маротиба зиёд ҳисоб карда мешавад. махсусан шаби қадр ки беҳтар аз 1000 моҳ аст. Кӯшиш кунед ки ин моҳро самаранок истифода баред. ҳатман ҳар як орзуи амали неке ки доред, ба қадри имкон ки тавонед ба сӯи худованд ҳаракат кунед, ба сӯи амалҳои нек, ба сӯи корҳои хайр амал кунед, ҳаракат кунед. Зеро ҳар як нияти неке ки доред, ман фикр мекунам аз ин ҳам вақти беҳтаре пайдо намегардад барои иҷрои амалашон, барои иҷро намуданашон. Ва худованд шоҳид аст ва худованд медонад ки оё шояд ин охирон Рамазон дар умри мо ё ин ки шумо бошад. ва чӣ гунае ки гуфтем хайр кунед, дасти як нафарро гиред, бо чӣ гуна роҳе ки метавонед илм меомӯзед, ҳунар меомӯзед, ё ин ки кӯмаки молӣ мекунед, роҳ нишон медиҳед, якдилиро шод мекунед. Ҳамаи инҳо ҳам амалҳои солеҳ ҳастанд. Ва ҳамин хайрро ба нафаре кунед ки аз ҳама зиёд ба хайр эҳтиёҷ дорад. Яъне миёни ду кас, як нафар либос надорад, аммо як нафар нон надорад. Сараввал бояд ҳамон нон надоштаро, яъне гуруснаро сер кард. Ва ман барои чӣ дар якчанд наворҳо ҳам таъкид кардам ки беҳтарин хайр ин омӯзонидани илм аст, омӯзонидани ҳунар аст, фаҳмонидан аст, махсусан барои мардуми худамон. Яъне инҷо чӣ рол мебозад, чӣ нақш мебозад барои ёфтани одаме ки аз ҳама зиёдтар ба хайр эҳтиёҷ дорад, ба кӯмак эҳтиёҷ дорад, бароятон кӯмак мекунад аз ҳамин фаҳмиш, дониш ки аз ҳама эҳтиёҷмандтаринро пайдо намуда кӯмак кунед. Ва баъдан ба дуюм, сеюм зина. Ва шояд нафарон инҷо пайдо гарданд ки гӯянд агар ки мо ҳарчи зиёдтар кӯмак кунем, ҳамон қадар сафи эҳтиёҷмандон зиёд мегардад. Ман аз ҳамин сабаб ҳам боз як бори дигар мегӯям ки мардумро бояд илм омӯхт асосан, то ин ки фаҳмад, дарк кунад, худоро шиносад, то ин ки аз паси ризқу рӯзии ҳалолаш гардад ва маҳз ҳамин
ва инчунин боз нафароне ки агар хайр мекунанд ё ин ки збор мекунанд ба истилоҳе барои кӯмак намудан, агар ҳаминҳо ҳам босавод бошанд, фаҳмиш дошта бошанд ва мешиносанд ки ба кадом нафар ба кӣ хайр кунанд, хайриёти мардумро бурда расонанд. ҳамин маталҳое ки ҳаст, маталҳоро дар ҷои худ, дар вақти худ истифода бурданро омӯзед. маталҳое ҳаст ки мисол дар як ҷо, дар як воқеа дар ҷое истифода бурда мешавад ки дар он ҷо ба кор меравад, аммо боз дар ҷойҳое ҳам меояд ки дар он ҷо буданаш лозим нест аслан. ва мавҷуд будани ҳамон матал дар ҳамон ҷо мувофиқ мегирад, аммо фикри моро ба дигар тараф мебарад, ба роҳи хато мебарад. нафароне пайдо гарданд шояд ки гӯянд мо агар ки дасти ҳамаро гирем эҳтиёҷманд намемонад. эҳтиёҷманд намонад, ин албатта ки хуб аст, аммо бовар кунед дунё ҳамин гуна сохта шудааст ки якранг нест. ҳодисаҳо, воқеаҳо гуногун ҳастанд, монандӣ доранду аммо ба якдигар албатта хайри мекардаи мардум, хайри шумо назди худованд иншоаллоҳ ки қабул мегардад, аммо боз ба нафаре ки ба хайр, ба кӯмак эҳтиёҷ дорад нисбати дигарон зиёдтар ба ҳамон рафта расад, боз ҳам хубтару беҳтар мегардад ва боз худованд ба шумо зиёдтар аҷр медиҳад, аҷру савоб медиҳад. ва боз худованд дар номаи аъмоли шумо ва боз малоикон дар номаи аъмоли шумо аҷру савобро зиёдтар менависанд. хайрро ба нафаре кунед ки аз ҳама зиёд ба он эҳтиёҷ дорад. дуюм, як бор ба худ савол диҳед: шумо айни замон мусалмон ҳастед? дар асл мусалмон ҳастед? атеист нестед? пас аз атеист бо чӣ фарқ мекунед? танҳо бо оне ки шумо худоро рад намекунед, яъне эътироф мекунед ва атеистон бошанд рад мекунанд. ҳамин тавр барои ба худованд наздик шудан кӯшиш кунед, баҳонаҳо наҷӯед. ҳарчи худро зиёдтар дар роҳи худо бахшед. ҳар рӯз нисбати дирӯз кӯшиш кунед ки зиёдтар ба худованд наздик шавед, зеро чӣ қадаре ки шумо ба сӯи худованд ҳаракат кунед, худованд аз он якчанд маротиба зиёдтар ба сӯи шумо ҳаракат мекунад. як гурӯҳи атеистон ҳам ҳастанд ки аз рӯи худро аз масъулият озод намудан, барое ки намоз нахонанд, барое ки рӯза нагиранд, барояшон вазнин аст гӯё. аз ҳамин сабаб ба атеистӣ рӯ меоранд, яъне худро аз масъулият мехоҳанд озод кунанд. ба гуфтаи худашон гумроҳшудагон ҳастанд, ба куҷо рафтанашонро як қисмашон намедонанд, як қисмашон худро ба нодонӣ мезананд. хуб як гурӯҳи дигар намедонам атеистиро нишонаи одами бо маърифат, одами бо илм, одами современӣ ба қавле гумон мекунанд худро ва ҳаминро ҳам ташвиқот мебаранд дар байни мардум ки гӯё ки дин одамро аз омӯзиш, аз пешрафт боз медорад. одами асри 21 бояд ба худо бовар надошта бошад. ҳамин гуна ақидаҳо, ҳамин гуна нафарон ҳам ҳастанд ва нафароне ки каме
дониши динӣ каме имонашон заиф аст, каме дониши динӣ суст доранд, метавонанд ки аз дин хориҷашон кунанд, аз дин бединашон кунанд. об онҳо роҳ усулҳои гуногунро медонанд. барои ҳамин ҳам мову шумо бояд ҳатман ки дониши ҳам дунёӣ, ҳам дониши охиравии исломии худро, дониши динии худро мустаҳкам гардонем. Ин гуна бародаронро кӯмак кунем, омӯзонем, то ин ки фирифта нагарданд. Ва инчунин агар ки боз мустаҳкамтар гардем, метавонем ҳамон гумроҳгаштагонро низ кӯмак кунем, ба роҳи рост баргардонем. ва ҳангоме ки як нафар чунин одам мусалмон мегардад, ин ҳам ман намедонам, худованд худа шоҳид аст, бениҳоят савобияти калонро дорад, бениҳоят аҷру савоби калон дорад, аҷру савоби бузург дорад. зеро баъд аз ин нафароне ки ӯро мешинохтанд, агар ӯ чӣ қадаре ки дониши қавӣ дошт, ба мусалмонӣ рӯ орад, шояд тарафдорон, шояд пайравон дошта бошад, ки аллакай онҳо низ аз паси ӯ ин корро такрор кунанд. ва ӯ боз дар оянда шояд дар роҳи ислом кӯмакҳои зиёд кунад, хизмати зиёд расонад. маҳз барои ҳамин ҳам мегӯям, ки шумо илм омӯзед, ҳарчи зиёдтар, ҳар рӯз нисбати ҳаррӯза кӯшиш кунед, ки ба худованд наздиктар гардед. роҳҳои ба худованд наздик шудан бисёр ҳастанд, шумо ҳам худатон медонед. худро дар роҳи худо бахшед. ҳар рӯз нисбати ҳаррӯза амалҳое ки ба худованд писанд нест анҷом надиҳед ва амалҳои писандидаи худовандро зиёдтар кӯшиш кунед, ки анҷом диҳед. албатта осон нест, бениҳоят душвор аст. тӯҳфаи бузургро ки хостед, имтиҳонаш ҳам бузург мешавад, вазнин мешавад. дурбин шавед, дурандеҳ шавед, кӯтоҳназар нашавед, донишманд шавед. то чӣ андоза нақша гузошта метавонед ва аз рӯи он амал карда метавонед. як бор фикр кунед, аз ҳама нақшаи калонтарин ва ҳар яки мо бояд аз паси иҷроиши ҳамин нақша гардем сараввал чӣ аст? яъне ин нақшаи калонтарин, ки тӯҳфаашам аз ҳама калон аст. ин на ба даст овардани мошин аст, на ба даст овардани хона аст, ки тӯли якчанд сол ё ин ки якчанд моҳ маблағ ҷамъ намуда, кор намуда, маблағ ҷамъ намуда онро ба даст меоред. ҳамагон мегӯянд, ҳамин хел мегузаранд, аммо одами дурандеш, одами дурбин, одами бофаҳм дар асл он инро бояд бинад. яъне нақшаи аз ҳама калонтарине ки мо дар назди худ бояд гузорем. ҳарчи зиёдтар кӯшиш кунем, ки худованд аз мо розӣ бошад ва ҷаннатро, яъне ҷаннатулфирдавсро орзу кунем ва барои ба он ҷо рафтан нақшаҳо, амалҳое ки худованд барои мо фармудааст, бояд ҳатман коре кунем, ки ҳарчи зиёдтар онҳоро анҷом диҳем. яъне дар рӯйхати аввал бояд бошад. яъне ба фикрам аз ин ҳам чизи зиёдтар, нақшаи бузургтар буда наметавонад. ҳаёти абадӣ дар ҷаннатулфирдавс яъне. ва боз як бор дигар мегӯям, ақлҳоро кор фармоед. осон нест, албатта ки осон нест. чӣ қадar ки гуфтам, нақша чӣ қадар ки калон бошад, ҳамон қадар онро ба даст овардан душвор мешавад. ва ин душвортарин нақша аст. ки афсӯс
бисёриҳо ба мақсад нарасида истодаанд. ҳарчи зиёдтар кӯшиш кунед ки худованд аз шумо розӣ бошад. савол медиҳам, аммо намедонам айни замон саволи маро чӣ гуна ба худ қабул мекунед ва чӣ фикр мекунед? оё дар асл розӣ ҳастед ки ҳангоме ки худованд аз шумо розӣ бошад, ҷонатонро гирад? яъне ки ҷони шуморо худованд ҳангоме гирад ки аз шумо розӣ бошад? шояд бисёриҳо дар ҷавоб гӯянд ки ҳа. аммо чӣ миқдори шумо дар намозҳоятон ҳамин гуна дуо мекунед? тамоми нафс чашандаи марг аст. яъне хоҳем нахоҳем, имрӯз ё пагоҳ ё фардо меравем ба монанди дигароне ки омаданду рафтанд. мо ҳам омадему меравем, баъд аз мо ҳам меоянду мераванд. яъне рафтанду равему боз оянду раванд. муҳим омадану рафтан нест, муҳим он аст ки чӣ гуна меравем. яъне ҳангоме ки ба дунё омадед, ҳамагон шод буданду шумо гирён. ва ҳангоме ки аз дунё меравед, кӯшиш кунед ки боз ҳамин гуна нашавад ки шумо гирён раведу дигарон шод. баръакс шавад, яъне шумо шодон раведу дигарон гирён. чӣ қадар ки дили мардумро ба даст оварда бошед, ҳамон қадар барои шумо беҳтар аст. дили бандагони худованд макони худованд аст. барои ҳамин ҳам шояд фикр мекунам аз ин рӯз оғоз кунед ки дар намозҳоятон худованд ҷонатонро, яъне ки ҷони тамоми мусалмононро ҳангоме гирад ки аз онҳо розӣ бошад. ва ҳангоме ки худованд аз бандааш розӣ аст, иншоаллоҳ ки оқибаташ ба хайр мешавад. аз ин моҳ якчанд рӯзе ки боқӣ мондааст, якчанд рӯзи ба шумор, кӯшиш кунед ки бародарон, дӯстон, падарон, модарон, бародарон, хоҳарон, аз ин рӯзҳои моҳи муборак ки якчанд рӯзҳои ба шумор боқӣ мондааст, кӯшиш кунем ки ба маврид ва самаранок истифода барем. каме ҳам бошад, ҳадди ақал вазнинии худро сабук гардонем. бо ҳама гуна роҳ кӯшиш кунем дар ин рӯзҳои боқимонда ибодати худоро анҷом диҳем, амалҳои писандидаи худоро анҷом диҳем. аз амалҳои нопок, аз амалҳои зиште ки ба худованд ғайри қобили қабул аст, даст кашем. ибодати худоро анҷом диҳем. рӯзаю намоз, зикри худо, дастгирии бандагони худо, ба даст овардани дилҳо ки макони худованд аст. аз ҳама зиёд ба нафароне ки ба кӯмак эҳтиёҷ доранд, ба ҳамонҳо, чӣ аз лиҳози маънавӣ, чӣ аз лиҳози иҷтимоӣ. то навораҳои оянда дар паноҳи худованди меҳрубон бошед. хайр.